ассалому алайкум подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Ҳама каса бардои азиз созен тинҷаин саломатиётон хубай. Дидена подписатсия кардагӣ бошен видеои ма шумода чӣ хел мерава. Зинда бошен. Подписатсия кунед, лайка биҷиқен суни азиз. Ана числа имрӯза 18 декабри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 108 сомонӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза видео мошинҳои арзон қабул кардем. Ана хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон ҳам ҳастем бардои азиз. хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунед. Нархи навои ана мисол мошин, хона, квартира гарани арзон шудагӣ дар ҳамин видео. Бардои азиз то охири видеоро тамошо кунед. Ана касе дар канали мо меҳмонен бардои азиз подписатсия кунед ки ма видеои нав кардам. Телефони шумо да мерава бардои азиз. Ҳатман лайк, подписатсияро биҷиқен. Дар комментера саудотеҷе ба пеш бинависен. Ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меёрам бардои азиз. Ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардои азиз гарани арзон шудагӣ ай. Фақат шумо бардои азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарани арзон шудагӣ дӯстони азиз. Занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали саудотеҷе гирифтум ба шумо скидка мекуна. ана ки бардои азиз апашкоҳо як кофечой тайёр кунед, дар ҳами пеши телевизор мисол мара тамошо карда бишинед ё пеши телефонтонда. бардои азиз мошини фурӯшӣ ва алишӣ ба квартира Toyota Camry 6 гибрид соли баромадаш 2017. сӯзишвориш бензин, объем мотораш 2.5, коробкаш автомат. ҳуҷҷатош 1 сола, тонировкаш 1 сола. утилизатсия дора, балонош навай бардои азиз, хадавоиш мега зури бадай. Хулоса мошина десен дӯстони азиз, мошин ягон камбудӣ надора мега соҳибаш. бардои азиз мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 240,000 сомонӣ мега. риштаваи сувиге бача 240,000 сомонӣ Camry 6 гибрид. ва соҳиб мошин гуфтагия ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. маълумотша дар бар экран нависагин бардои азиз, касе харидори аниқ бошен занг зада маслиҳат кунед. бигӯянд ки номероро ай канали саудотеҷе гирифтам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. я ҳавлии фурӯши дигарро ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардои азиз бо диққат гӯш кунед. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Мулоён. 8 сотиқ заминаи 4 дар хонаро фундаменташ рехтагӣ, ову свет мега ҳастаю мегзарониш тамом. бардои азиз ову светаш бидаю гузарондан дар кор. ҳуҷҷатош 100%ай. битонои хона ана баня рехтагиай. битонои хонаву баняш рехтагӣ бидай. бардои азиз мактаб, магазин, масҷид наздик бидай. ҳавли ҷои зур дай. бардои азиз просто камтар зарур мондагиай ана соҳиби мисол ҳавлӣ. бардои азиз нархи ҳавлира 80,000 сомонӣ мега. ба пули урусӣ чанд қамеша дар рои экран айсагин бардои азиз, номерои телефонаш, номерои расияша дар ин рақамҳо WhatsApp дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. бардои азиз мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. ана як бор дига даётон биёрам ки дар ин навор квартираҳои арзонам ҳасте. бардои азиз квартираҳо гарини арзонане ки ана мисол то охири видеоро тамошо кунед. дӯстони азиз, ана хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, пешина Сарбан, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ, ремонташ миёна мебошад. соҳиби хона маълумот дагия ки хона дар шаҳри Сарбан, 6 сотиқ, 3 дар хона гуфтагия. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 280,000 сомонӣ мега. 280,000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошен бардои азиз, номерои телефонаш ҳастай. числаи видеоро нигоҳ кунед, мисол барвақттар боша, занг бизанед, барои сумаш бо арзон мекардай. бардои азиз, касе ки дар ин канал подписатсия мекунад, ин канал кам-кам падаркарам дорад дӯстони азиз. агар шумо мисол подписатсия кардагӣ набошен, дар ин канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед, дар комментария саудотеҷе ба пеш бинависед. чизе ки реклама дорен, рекламаи шумо ройгон мешавад. не ки ҳамин шартҳоро иҷро кунем бардои азиз. подписатсияро биҷиқен.
ана лайка биҷқен дар комментара саудо тж ба пеш бинависен. Бардруи азиз, дастгириш мо, пешравии мо. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, апашкои нами хонара гап мезанем, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. бардруи азиз, ана хонае дисен қарор дорад дар ноҳияи Ашт, 2 сотиқ заминай 3 дар хона кардагия цуни азиз. ноҳияи Ашт, ана баҳмал гуфтагияй, баҳмал ҷ меҳробод. бардруи азиз, маълумот чабо дар экран нависагиям. ана хулоса ана хона дар ноҳияи Ашт қарор доштай, 2 сотиқ замин 3 дар хона. ремонтш бардруи азиз миёна мебошад. нархи хонара 70 000 сомонӣ мега. ина бовар кунен, пул мешид ҳози хеда мехаридамаш да. ихели нархи навора, ихели хонаҳои фасона фақат дар ами канали Саудо ТЖ бачаи ашкидор мебинен. бовар кунен да. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана аки бардруи азиз, апашко лайкҳора биҷиқен, мо ай газ бензин да мегзарем, яъне ки квартираҳои бепул да. ихели квартираро бардруи азиз як бор хушрӯ фикр кунен, фақат дар ами канал мебинен. бовар кунен, тамошо кунен, бо мисол интересоват кунен. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини Балхи, пешина Калхозобод, якхонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 40 метри квадратӣ. ремонт кардагия цуни азиз, соҳиби квартира маълумот додия ки хона дар ана Калхозобод срочно фурӯхта мешавад, яъне ки квартира дар Калхозобод дай срочно фурӯхта мешидай. нархша гӯш кунен, оли ҳамаш майли. нархша мегум бардруи азиз, агар пул медоштӣ ҳози мехаридиш да, 200 000 сомонӣ. ина бардруи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақттар боша занг бизанен. айки ҷое ки хонаи заминӣ ё квартира намондеса, мисол айки ҷое ки дар кораятона, комментарияи ҳамин видеода бинависем. бардруи азиз, ман ҳамаи комментариётона мехонам. дар кор набоша, просто бинависем беҳтарин видео Саудо ТЖ. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара, райони Шуробда. духонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 40 метри квадратияй. домои пешина квартира бардруи азиз ремонт доштай. ана соҳиби квартира маълумот додия ки ана квартира дар ҳолати хуб қарор дора. бардруи азиз, нархи квартирара 100 000 сомонӣ мега. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест, 100 000 сомонӣ. ин рақамҳои дисем бардруи азиз, рақамҳои Тоҷикистонае. метавонем ки харидор бошен, занг бизанем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёри бардруи Россия, мисол ай Сочи ва ай дигар шаҳрҳо нависта буданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бимонен. бардруи азиз, марҳамат гӯш кунен. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, ана роҳи Гранзавод. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 33 метри квадратӣ. дом новостройка. квартира бардруи азиз нав ремонт кардагия, чӣ хеле дастурат десен. соҳиби ана квартира маълумот додия ки хона дар шароити хуб қарор дора, дар поёни Корвон, роҳи Гранзавод. 5 минута бардруи азиз то раҳа наздик бидай. нархи квартира 263 000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошен бардруи азиз, занг бизанен. бардруи азиз, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. ки 8 эълона тамошо кардеса, ку комментарияи ҳамин видеода бинависен. ана мисол бардруи азиз, бинавис ки ман 8 эълона тамошо кардесам, акаи Саудо ТЖ ачкиёт нашкана бинавис. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қорғонтепа, тарафи Нихӣ. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 35 метри квадратӣ. доми новостройка. квартира бардруи азиз ремонт дорад, чӣ хеле десен, ремонташ фасони хушрӯ, мисол дарои фасон задагӣ. соҳиби квартира маълумот додия ки шаҳри Бохтар, Нихӣ, доми 10 ошёна, хона дар 2 ошёна қарор доштай. бардруи азиз, нархи квартира 285 000 сомонӣ. касе харидор бошен, бо арзон мешавад. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бачаюча, гал хор дошта, ту надонистӣ. зинда бошем бардруи азиз, мо кам-кам шӯхӣ мекунем. чӣ хеле як хеле дар кор омадагӣ, мисол бенастрени мегем ки настрени шуморо ҷош да биёрем да. хулоса бардруи азиз, мо ҳам сари камтар да бишинем, мегем ки кам-кам чақчақ кунем. чӣ хеле ҳози қавақхора бидозем, ана қавақхора бидозем, баъд як хеле нагем ки кинои вандам да иштироки иса. чӣ хеле хеле бароям бардруи азиз, кам-кам шӯхӣ мекунем. мисол ана хулоса зинда бошем бардруи азиз. агар ягон кас мисол реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин, мисол ягон чи дига, метавонед ки нами рақамҳои десен дар WhatsApp шӯҳӣ кунед. мо барои харидоро дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. то видеоҳои оянда бардруи азиз, хаяк
лайки дастгириро фаромӯш накунед. лайк подписаться дар комментариям нависен ки Сауду ТЖ беҳтарин видео. Хайяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.